Туфта ТВ тақдим мекунад. Тамошои хушро орзумандам. ба зудӣ метрои Кулоб Душанбе наздик мешавад. Ношакри Шамол. О, кайф. Братан, мо Душанбеем. Арзон намекунем маронникамуда? Шумо да 15 сомон. Бля, кашлок омада худам фаромӯш кардам. Илтимос мара бахш брачка. Ма брачка бо қабки вазмини бад дай. Теск вақт палай. Чист там маронишкои Душанбе. И корои мо фоидаи баланд дора. ту пул наёфтум гуфтам ки аласкара маҳкам мекунӣ? ҷаноби Рубо, шуморо ба маҳкама мебарем. барои он ки шумо савдои кӯчагӣ дорем. барои аму рафтем қатима. гап нест, ба ҳамин матисчаи ту мерем, ӯ мара мебардора. ором шав, ӯ ҳамуқ медава. бояд номрои ӯро ёвем. гап нест, тавхи ман ҷайи шиносои зур дорам. бесто чи ё ҳамашонам хелиян? я ҳайвон гум шуда шумо ҳамяна дагин? ҳозир ку бинам даҳамҷа ҳастан нестан. пешаки мегум ҷа ягон кас либос надора. иҷа ҳаво гарм бадай барам либос надоран ё. мо ҳайвони гумшагӣ охирон бор дар нами мошин будагиай. мо чанд бор гуфтум тай корозодӣ. сар натеҳ бандаки маъёли аз зиндагӣ сер наштагиам медонӣ? бояд аҷая хеле гузарем ки нафаҳманд охранникҳо. ҳей братан, девонаи ҷи ту чӣ қараси? рафтем. мо дастгир шидем. бозӣ карда метонӣ? тезивата дорӣ? айчаю? не, рафтем иҷо. ишки ай бо. ними канали Туфта ТВ-ро пеш мебара. бинда. шумо дар канали Туфта ТВ подписатся кардагиё ё не? отаҷон ту гуфта будӣ ки то рӯзи тӯи майи қара намекишӣ ку? ора ҳамихи кардан дар гурӯҳ подписатся накард янохи. дар охир бошен саломат мардуми тоҷик.